тамошобинони азиз, дар инҷа бо анамихе ламиражҳои фасон нусхаҳои туркӣ омадагӣ ҳастай. Агар дар хотир дошта бошад, ино паплинош биданҳози бошад, ламиражҳош омадагиянд, сангчои майдакати беҳад фасон 180 сомон, як либосаш 3 метраш санги майдакати ҳамишам ба назар гиред, ки вақте ки сангша намхе майдача мешава, и камака қиматтаракай нисбат ба уе ки дизайнерские ки сангаш калонтарай. Ина марҳамат дар кор бошад, радугош ҳам омадагиай. И корвон тарафи пажарка нулевой дарвоза 319 контейнерда метавонед хитон омада гиред. Агар ки хоҳед мо доставка кунем, пас анами рақамҳое ки дар рӯи экран ҳаст, дар анами рақамон нависед. бинед чӣ хел нусхаҳои хушрӯи фасон, ҳамаш бори нав. Иҷада ламираж бамбукам ҳастай, ламиражи холишам ҳастай. хулоса беҳад ламиражҳои новинкаи фасон барои шумо. ламиражҳои комбахтира бинед, гулош чӣ хел хушрӯай, ду ранг доштай. 3 ваиш 3 метраш, як либосаш сангои майдаш кати 180 сомон. марҳамат, тамошо кунед.